чандест ки миёни хонандагони синфҳои болоии муассисаҳои таълимии вилояти Хатлон озмуни вилоятии ҳарбӣ варзишии ватанпарвар бо tashabbusi раёсати маориф, раёсати кор бо ҷавонон ва варзиш, комиссарияти ҳарбӣ ва кумитаи вилоятии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиа идома дорад. дар шаҳри Норак бо иштироки хонандагони 33 муассисаҳои таълимӣ даври шаҳрӣ ин озмун дар сатҳи баланд гузаронда шуд ки дастаҳо фаъолона ширкат намуда омодагии ҳамаҷонибаи худро барои дифои ватан нишон доданд. баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ яке аз масъалаҳое ки аҳамияти аввалин дараҷаро соҳиб гаштааст ин ҳимояи марзубум ва истиқлолияти давлатӣ мебошад. дар ҳалли ин масъала зарур аст ки шахсонеро ба воя расонед ва тарбия намоед ки онҳо дар шароити давлати демократӣ ҳуқуқбунёд дунявӣ ва иқтисодӣ зиндагӣ намуда дар баробари он дорои фикру ақидаҳои ватандӯстиву ватанхоҳӣ дошта ҳамеша ба ҳимояи ватани хеш омода бошанд. ёдовар мешавем ки дар озмуни ҳарбӣ варзишии ватанпарвар намудҳои зерини машқҳои сафороӣ, саф оростан дар ду қатор, ба таври низомӣ қадамзанӣ, сурудхонон қадам задан, иҷро намудани омодабош, сафкаш, саф оро, ҳангоми қадамзанӣ ба тарафҳои чапу рост дар ҷой гаштан ва дигар амалҳои марбут ба омодагии дифои ҳарбиро хонандагон бо маҳорати баланд ба ҳайати ҳакамон нишон доданд. дар ин мусобиқа беҳтариноро мо интихоб кардем ки рохат ба мусобиқаҳои вилоятӣ гирифтанд. навиштани иншоат дар мавзӯъҳои истиқлолият, артиши миллӣ, ватандӯстиву ватанпарастӣ, ҳамчунин омода намудани газетаи деворӣ дар мавзӯи қувваҳои мусаллаҳ сипари боэътимоди ватан шарти дигари озмуни мазкур маҳсуб меёфт ки хонандагон дар ин самт низ фаъол буданд. мавриди зикр аст ки баргузории чунин озмун ва мусобиқаҳои ҳарбӣ варзишӣ барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқию сиёсӣ, тарбияи ҳарбӣ ватандӯстӣ ва омода гардидани ҷавонони синни даъватӣ барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат мусоидати фаъол хоҳад кард. бо боварии комил гуфта метавонам ки мардуми сарбаланди шаҳри Норак сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллатро сармашқи кору фаъолияти худ қарор дода барои пешравии ватани азизамон саҳми арзандаи худро мегузоранд. дар доираи баргузории чорабиниҳои тантанавӣ бахшида ба 30-юми солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Норак чорабиниҳои гуногуни фарҳангиву варзишӣ дуир карда шуд. дар робита ба ин масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва дигар ниҳодҳои шаҳр аз қисмҳои низомӣ дар шаҳр буда дидан карда бо шароити будубош ва маишии хизматчиён шиносоӣ намуданд. тавре мушоҳида гардид дар ин қисмҳои низомӣ сол аз сол шароит хубтару беҳтар мегардад, сар карда аз ҷойи хоб то ошхонаву ҳаммом, нуқтаи тиббӣ ва тамрингоҳ ба талаботи замон ҷавобгӯ гардонида шуда сарбозон қарзи шаҳрвандии худро бо сари баланд адо менамоянд. ҳамчунин дар ин рӯз модарон баҳри аёдати фарзандонашон ки сарбаландона хизмати модар ватанро адо менамоянд бо дастурхони идона иборат аз маҳсулоти пухтупази хонагии миллӣ ба ин қисмҳои низомӣ ташриф оварданд. дар доираи суҳбату вохӯриҳо аз ҷониби масъулин маводҳои гуногуни ғизоӣ ба ин қисмҳои низомӣ дастрас карда шуд. аҳли фарҳанги шаҳр бо пешниҳоди рақсу сурудҳои дилнишин хотири сарбозону афсаронро болида гардониданд. дар идома масъулин наздикону пайвандони родмардони далеру шуҷои ватанро ки баҳри ҳифзи хоки муқаддаси меҳан сина сипар кардаанд аёдат намуда аз шароити рӯзгори онҳо бохабар гардиданд. Салоҳиддин Неъматов, Маҳмудҷони Зиёиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз шаҳри Норак.